ҳамакнун коргарони хориҷӣ барои дарёфти иҷозаи кор дар пойтахти Русия ҳар моҳ бояд 5350 рубл бидиҳанд. афзоиши нархи патент бар асоси тағйирот ба қонуни андози шаҳри Москав сурат гирифтааст. соли 2018 арзиши иҷозаи кор дар Москав моҳе 4500 рублро ташкил медод. шаҳрдории Москав ба ҳисоби тахминӣ мегӯяд, соли 2019 буҷаи давлатӣ аз ҳисоби патенти муҳоҷирон 18 миллиард доллар пур шуд. Сергей Собянин, шаҳрдори Москав, ба ин бовар аст ки коргарони хориҷӣ бояд ҳатман андоз супоранд. Собянин дар як ҷаласаи шаҳри Москав гуфтааст, муҳоҷирон набояд назар ба шаҳрвандони Русия ба кордиҳандагон арзон биафтанд. ҳамаи онҳое ки ба Москав барои кор меоянд бояд андоз супоранд. аз соли 2020 арзиши патенти кор барои коргарони хориҷӣ дар минтақаҳои дигари Русия ҳам боло рафт. ин дар ҳолест ки ба гуфтаи худи муҳоҷирон дар шароити камбуди кор дар Русия ки баъди ишғоли Крим дар соли 2014 ва пуштибонии ҷудои талабон дар шарқи Украина мавриди таҳрими ғарб қарор гирифт, шароити кору даромад то рафт сангинтар мешавад. бисёре аз муҳоҷирон аз болоравии арзиши патент розӣ нестанд ва мегӯянд даромаде ки онҳо ба даст меоранд бо харҷҳои ҳатмие ки қонунҳои Русия муқаррар кардааст мувофиқат намекунад. бар асоси иттилои манобеи мухталифи давлативу ғайридавлатӣ, соли 2019 беш аз 500 000 шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русия бо ҳадафи кору даромад қарор доштанд, вале ин дар муқоиса бо 6-7 соли пеш ба маротиб камтар аст.